Ассалом дӯстон, ба канали Ҳаёти ҳақиқӣ хуш омадед. Имрӯза видеои мо дар бораи марги дурук мебошад. Видеоро то охир тамошо кунед ва лайку подпискаро фаромӯш накунед. Ба наздикӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳар гуна хабарҳо баромадааст, ки дурук тавассути аслиҳа кушта мешавад ва осия бошад дар болои ӯ аъзодорӣ мекунад. фаҳмидаатон беҳтар аст, ки ин видео дурӯғ ва сохтагӣ мебошад. Ин видео аз сонияҳои бародарон ва хоҳарон ва сериёли хуслат мебошад. сонияҳои гиряи осия аз филми бародарон ва хоҳарон гирифта шудааст ва марги дурӯғ бошад аз филми хуслат. донистани шумо зарур аст, ки дӯстон, дурӯғ ҷузъи аз асосии ин филм мебошад ва бе ӯ ин филм маъние надорад ва достони филм ба охир мерасад. ва бо ҳамин видеои мо ба охир мерасад. лайку подпискаро фаромӯш накунед дӯстон ва фикру ақидаи худро дар комментария нависед. мо ҳастем дар инстаграм бо номи Broken Hearts ва бо номи Mirpro Show ва Music for Ever.